Assalomu alaykum hamvatanoni aziz. Natijai imtihoni kalon az tamomi fanha 9/02/2024. Дар ин имтиҳон аксарияти довталабон иштирок намуданд ва инчунин хушбахтӣ дар он аст ки аксарияти довталабон балҳои хубро ба даст оварданд ва дар аксарияти онҳо пешравӣ мушоҳида шудааст. Инро шумо дар таблица дар қисмати охирин ки пешрафти нисбати имтиҳони гузашта бо фоиз нишон дода шудааст, худатон волидайни азиз мушоҳида карда метавонед. Волидайни азиз, 3 нафар хонандаи беҳтарини моҳи январи соли 2024 эълон карда мешавад. Ҳусейнов Анушервон ҷои якум балл 469 балл нисбат ба имтиҳони гузашта 9.6% пешравӣ дида мешавад. Дар ҷои дуюм Саидов Муҳаммадӣ 463 балл нисбат ба имтиҳони гузашта 16.6% пешравӣ дида мешавад. Дар ҷои сеюм Ҷураева Адиба 458 балл нисбат ба имтиҳони гузашта 3.8% пешравӣ дида мешавад. Волидайни азиз, дар баъзе хонандагон пешравӣ нисбат ба имтиҳони гузашта нисбатан камтар аст. Масалан, хонандае ки айниҳо дар ҷои панҷум қарор дорад, Субҳонов Суҳроб, 1% пешравӣ дида мешавад. ин маънои оно надорад ки нисбат ба дигар хонандагон дар ин хонанда пешравӣ камтар. аз сабаби оне ки хонандагоне ки баллашон доираи 400 балл ҳаст, дар онҳо шанси баланд кардани фоизи пешравӣ нисбат ба хонандагоне ки доираи баллҳои 300 ё ин ки 200 баллро доранд камтар мушоҳида мешавад. дигараш дар он аст ки бисёр саволҳое ки волидайн медиҳанд, кадом баллро фарзанди ман ба даст орад балли беҳтарин ҳисобида мешавад. кадом хонандагоне ки дар тамоми имтиҳонҳои калоне ки дар давоми сол тахминан 10 маротиба мегузарад, аз ҳамаи имтиҳонҳо аз 400 балл баланд баллро ба даст меорад, вай хонанда дар маркази миллии тестии худро озодона ҳимоя карда метавонад. кадом хонандагоне ки дар баъзе маврид 400 балл, дар баъзе маврид 300 балл, яъне ки доираи 400 балл, доираи 300 баллро ба даст меоранд, нисбати ин хонандаҳо агар ба моҳҳои пештара пешравӣ дида нашавад, ба онҳо пурра бовар карда намешавад. волидайни азиз, як чизи дигарро ногуфта намонам. кадом довталабоне ки доираи 100 балл ё ин ки 200 баллро ба даст меоранд, ба онҳо пурра боварӣ нест. шанси ба ихтисосҳои хуби мединисту дохил шудани ин гуна довталабон бениҳоят камтар аст. кадом довталабоне ки баллашон доираи 300 баллро ташкил медиҳад, онҳо одатан довталабоне ҳастанд ки дар онҳо шанси дохил шудани пулакӣ нисбат ба ройгон баландтар аст. кадом довталабоне ки доираи 400 баллро ҳар доим ба даст меоранд, дар ин гуна довталабон шанси ройгон дохил шудан ба ихтисоси интихоб карда хеле баланд аст, ба он хотир ки чунин баллро дар ҳар имтиҳони калон такрор кунанд. дигараш дар он аст ки
дар баъзе дигар довталабоне ки доираи сегонии беҳтарин ё ин ки панҷгонии беҳтарини хонандаҳо ва дохил нестанд, лекин дар онҳо пешравии хеле зиёд дида мешавад. Ба ин гуна хонандаҳо аввалан Хидиров Салоҳиддин дохил мешавад, зеро нисбат ба имтиҳони гузашта 22.8% пешравӣ дида мешавад. дар ҷои дуюм чунин хонанда ин Назаров Сарвар нисбат ба имтиҳони гузашта 24.6% пешравӣ дида мешавад. дар ҷои сеюми чунин хонандаҳо ин Мансурова Фараҳноз мебошад, 24% пешравӣ дида мешавад. хонандаи беҳтарин дар байни синфҳои даҳум Муҳаммадиева Париноз мебошад, зеро 398 балл ба даст овардааст. нисбат ба имтиҳони пештара 13.4% балли зиёдро ба даст оварда, дар байни синфҳои да ҳама балли баландтаринро ба даст овардааст. рӯйхати довталабоне ки синфи 11 буда нисбат ба имтиҳони гузашта хеле пастравӣ дида мешавад. аввалан дар ин ҷо Қаҳоров Шарифҷон нисбат ба имтиҳони гузашта 4.6% баъқиб гаштан дида мешавад. дар ҷои дуюм бошад Қарабоев Одил 3.4%. дар ҷои сеюм Умаров Сироҷиддин Миролимов Файзалӣ 8.8-6.4% баъқиб гаштан мушоҳида шудааст. инчунин Қодиров Дамир хонандаи синфи 11 нисбат ба имтиҳони гузашта 5.8% баъқиб гаштан мушоҳида шудааст. аз тамоми волидони ҳамин хонандаҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки балли ба дастовардии фарзанди худро назорат карда ба онҳо таъкид созанд ки хонандагоне ки аз 300 балл кам баллро ба даст оварданд, ин нишонии нахондан, бепарво будан, бемасъулият будани вай хонанда нишон медиҳад.